Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили гуфт ки UFC ба ӯ реванш бо Пётр Ян ваъда доданд. UFC бо ман ба алоқа баромада гуфтанд ки чӣ қадаре ки ба ту лозим аст ҳамон қадар истироҳат кун. Муҳорибаи навбатии ту реванш бо Пётр Ян барои камарбанд мешавад. Истироҳат кун чӣ қадаре ки мехоҳӣ ва вақте ки омода мешавӣ ба мо занг зан. Такрор мекунам, дар муҳориба ман ягон осеби вазнин гирифтагӣ нестам. Барои ҳамин ин реваншро барвақттар гузаронидан мехоҳам. Шояд баҳор, моҳои апрел хеле хуб мешуд, лекин шояд онҳо ин муҳорибаро дар тобистон таъин мекунанд, гуфтааст Двалишвили. Ва дӯстон, ногуфта намонад ки дар якум муҳориба Мераб Двалишвили ғолиб шуда буд. Дар реванш бошад Пётр Ян ғолиб шуд ва акнун аз рӯи суханони Мераб UFC сеюм муҳорибаи онҳоро ташкил кардан мехоҳанд. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Довталаб барои камарбанди муваққатии вазни сабук UFC Педи Пимблейд ваъда медиҳад ки рақиби худ Ҷастин Гейҷиро ба нокаут равон мекунад. Ман ният дорам ки муҳорибаи дурахшон нишон диҳам. Ин муҳориба аниқ муҳорибаи дилгиркунанда намешавад. Ин кор ғайриимкон аст вақте ки дар рӯ ба рӯи ту чунин рақиб ба монанди Ҷастин Гейҷи меистад. Ӯ доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳад. Барои ҳамин бисёриҳо ҳайрон мешаванд, чунки ман ӯро ба нокаут равон мекунам. Одамон ин чизро интизор нестанд. Онҳо фикр мекунанд ки ман ӯро ба замин меафтонам, лекин ман ин корро карданӣ нестам. Ман ӯро дар стойка шикаст медиҳам. Фикр намекунам ки ӯ аз 3 раунд зиёд тоқат карда метавонад. Чӣ гуна ки Чендлер тоқат карда натавонист. Гейҷиро шикаст дода камарбанди муваққатиро мегирам. Баъдан Илия Топуриеро шикаст дода камарбанди доимиро мегирам. Баъд камарбанди худро ҳимоя карда барои дуюм камарбанд ба вазни нимёна мебарам ва соҳиби камарбанди вазни нимёна мешавам, гуфтааст Пимблейд. Хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Педи Пимблейд ва Ҷастин Гейҷи рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва барои камарбанди муваққатии вазни сабук хоҳад шуд. Ва ғолиби муҳорибаи онҳо зидди Топурия барои камарбанди доимӣ меҷангад. Аммо чемпиони пешинаи вазни сабук Чарлз Оливейра ният дорад ки пеш аз онҳо бо Топурия ҷангад. Ман фикр кардам ки Арман барои камарбанд меҷангад, камарбанди доимӣ ё ин ки камарбанди муваққатӣ, лекин намедонам ки барои чӣ ба ӯ муҳорибаи унвонӣ надоданд. Ба мухлисон ин чиз писанд ҳаст ё не, лекин ман муҳорибаҳоро аз Арман дида зуртар мефурӯшам. Инак моҳи январ Пимблейд зидди Гейҷи барои камарбанди муваққатӣ меҷанганд. Баъди 2 моҳ ман барои камарбанди BMF меҷангам. Ман дар ин муҳориба ғолиб мешавам ва агар ки ман ғалабаи дурахшон ба даст биёрам, пас фикр мекунам ки муҳорибаи навбатии ман барои камарбанд мешавад. Эҳтироми ман ба онҳо, лекин фикр мекунам ки ман муҳорибаҳоро аз Пимблейд ва Гейҷи дида хубтар фурӯхта метавонам ва аз онҳо дида шавқовартарам, гуфтааст Оливейра. Ногуфта намонад ки Чарлз Оливейра муҳорибаи навбатии худро зидди Макс Холлоуэй барои камарбанди BMF мегузаронад, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 8 март дар турнири UFC 326 мегузарад. Чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехоҳад. Фикр мекунам ки аз ҳама рақиби арзанда ин Мавсар Евлоев аст. Агар мо назар кунем ки бо киҳо ӯ ҷангидааст, пас ӯ бояд ки довталаби рақами 1 бошад. Лекин ҳамчунин Лерон Мёрфи ва ҳатто Алҷемин Стерлинг низ ҷанговарони арзандаанд. Ҳамаи онҳо худро хуб нишон доданд. Лекин худи ман Мавсар Евлоевро интихоб мекардам. Ӯ ҷангвари бебохт аст ва барои ман аз нуқтаи назари мерос ин муҳорибаи олиҷаноб мешуд. Ман аллакай барои худ мероси хуб сохтагиам ва дуюм муҳориба бо Диего Лопес дар Сидней. Ин чизе ҳаст ки худи ҳозир барои ман хеле муҳим аст, гуфтааст Волк. Ногуфта намонад ки реванш байни Александр Волкановский ва Диего Лопес барои камарбанди вазни ним сабук рӯзи 1 феврал дар турнири UFC 325 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Дар якум муҳориба Волк ғолиб шуда камарбанди худро ҳимоя карда тавонист. Акнун онҳоро дуюм муҳориба интизор аст. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.